реша савдо кардем. Хай бо як ҳамудии хонаро буд кардем акам. Хай ҳосилносӣ имсол ки ҳосилнокӣ хуб шид дар ҳамаи ҷо. Хуб шидак нарх наво камтар паст шид. Хай килоша 9 сӯмӣ додем акам. Ҳайм дари хона омадам бурдан 9 сӯмӣ килоша. дар ноҳияи мо 1 гектар 54 сотих гархона барои парвариши лимон аст. Аз ин имсол ҳосилнокии мо то 400-450 сентнер ҳосилнокӣ ба даст овардем. Дар оянда нақша дорем ки гархонаҳо дар назди Хоҷагӯ Диҳқонӣ боз зиёдтар